Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб турнири калони UFC 270 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ байни Фрэнсис Нганну ва Сирил Ган ва муҳорибаи унвонӣ байни Брендан Морено зидди Дэвисон Фигередо се мешавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. барои ҳамин дӯстон барои дастгирии мо лайкро зер кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, аллакай имшаб, яъне шаби 22 ба 23 январ турнири UFC 270 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. Фрэнсис Нганну зидди Сирил Ган ва Брендан Морено зидди Дэвисон Фигередо. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг, сеюм муҳориба зидди чемпион Брендан Морено ва довталаб Дэвисон Фигередо. якум муҳорибаи ин ду ҷангвар ничия ба анҷом расида буд. дуюм муҳориба боша ба фоидаи Морено ба анҷом расид. ӯ Фигередоро бо тариқи нокаут шикаст дода соҳиби камарбанд шуд. акнун имшаб онҳоро сеюм муҳориба интизор аст. муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни ду ҳамдастаи пешина чемпион Фрэнсис Нганну ва довталаб Сирил Ган мешавад. варзигаро шаби гузашта вазни даркориро карданд ва ин маънои онро дорад, ки муҳорибаҳо 100% баргузор мегардад. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 22 ба 23 январ оғоз мегардад аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. якум вариант ин телеканали Матч ТВ. телеканали Матч ТВ аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе пахши мустақимро сар медиҳад ва шумо метавонед, ки аз телевизор, компютер ва телефонҳои худ даромада пахши мустақими турнири UFC 270-ро тамоман бепул тамошо кунед. дуюм вариант боша ин телеграм-канали Паҳлавон. мо дар телеграм-канали худ ссилкаи пахши мустақими ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ба ҳамун ссилка даромада бепул тамошо кунед. ҳамчунин шахсоне ки кор доранд ва ё ин ки саҳар хеста наметонанд, пас ба шумо гуфтанем, ки мо муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеграм-канали худ мегузорем ва шумо метавонед, ки баъди турнир даромада тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар бошед. то боздид хонаободу сарбаланд бошед. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад, ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати шифофармо харидорӣ кунед. барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.